Шарбатҳо бо кадом кор машғулед шумо? Малина чиндем, ҳам баъди чиниш об мондан дар кор. Канал обоша ҳоли сар наздан шумо кадом исто замин ба об дусудед? Мо оба захира мекунем, мана бушкои 500 литра дорем, бо бушкои 200 литра дорем. Ҳамонуда оби борон, оби водопровод захира мекунем, ҳамон ҳисоб об метиҳем то оби канал омадан. Ҳамин бушкаи 500 литрада оби водопровод мегирем мо, ҳам барои нӯшокӣ ин, ҳам барои агарот. Ана ҳамина истифода мебарем. Вақте ки соат кати об метиҳанд, мо ҳамин шиланга мемонем, давида карда ҳамина пур мекунем. Пур мекунем, ҳамин ҳисоб ҳам менӯшем, ҳам чою, ҳам агарот ҳаминҷа истифода мебарем. Рафтем, ман оби борона нишон метиҳам захира кардагӣ барои агарот. Ай новшара мегирем, ҳамина захира мекунем барои агарот. Ҳамин хели бочка мо 4 тада об захира мекунем. 200 литра. Биёе. Мондаи кор, шикор бор. Моям хеле бушкои 200 литра дорем, 500 литра дорем. Оби борона ҷамъ мекунем аз шаҳрҳою ва ба агарота об мерезем. Чоҳ ҳам дорӣ? Чоҳ ҳам дорам. Чоҳ ҳам об пурра. Биёй равем нишон тем ха. Ба воситаи оби борон, барф мо чоҳа пур мекунем, ба сатло кашида агарот об метиҳем. Ранги шумо моя. Ин 1 тон об мебара. Ана бо бушкаҳои 200 литрада мегирем, 500 литрада мегирем, бо истифода мебарем дар агарот. Сарфа. Ана оби нӯшокиёмон ай водопровод соатакӣ. Беобӣ ҳаминаш қӣ.